ҳамдиёрон азиз, салому алайкум. 17 майи соли 2025 мебошад. қарор дорам дар боғи худам дар назди ниҳоли малина. соли гузашта ман ҳаминро аз Германия овардам. Ман наовардам, ба ман овардан. як дона буд ва як донаро ман шинондам. калон ки шуд гирифта дар замин навдаашро гӯрондам ва аз як ниҳол якчанд ниҳол кардем. мана инҷо як 10 ниҳол шуд, зиёдтар. ва имсол мебинем ки малинаи мо чӣ гуна будааст. ана малинаи мо калони зураш будааст. ин худо хоҳад дар оянда ман аз ин баъд ниҳол карда ба фурӯш мебурорам. ана малина, номашро намедонам. калонеашро бинед, бед ба ангуштамо наман дар ана бинед чӣ қадар дароз аст. тахминан 1-2-3.5 сантиметр аст. 3-3.5 сантиметр. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. ҳоли хомтар аст. як 3-4 рӯзи гаристад мепазад. ҳаминро мо наман пазад. ҳавояшро пӯшам. ҳеҷ кас набинад ки инам мехӯранд. албатта ана манам дӯрон азиз, ин малинаи аз Германия овардагӣ буд. инҷода бисёр бастагӣ. мана 2-3 таша дар инҷа мондам. инаш дигар бошад ме. ҳаркани инаш пазад дута буд, ҳамаги ду ниҳол буд. ин пазад, инашро мебинем. инаш чӣ хел. ҳамдиёрон азиз, дар паноҳи худо бошед.